دوستان عزیز магазини 10 сомонаро мековен бисёриё намеёванд. марҳамат на поёни бозори Корвондаяй баъд аз магазини Зарм дидена аз тарафи Тиллобозор аз дарвозаҳо берунай. марҳамат плакатчон ҳаст ба осонӣ пайдошон мекунанд. ҳози акция рафтестай бисёр пасудҳора баъд 1001 майдачӯи дара ҳамаро арзон кардаган. қариб 80% нами магазин 10 сомонай нархош. марҳамат бо биёин аз наздик як боракак борошона тамошо кунед. ҳоз ҷудогона навор мегирем. ҳатман бинен духтарако. ира бинен духтаром хаборои новинка бисёр омада. яъне падносора диден чанд намудуш омадагай 15 сомон. бинен чӣ хушрӯчаян. мана касседа дар корай ҳатман биён. инаи моделошам омада. иёшам ҳамин нархан. иёшам 15 сомони. и 16 хушрӯ дидена духтарако 15 сомон. марҳамат духтаро биён. бозори Корвон тарафи Тиллобозор поёни бозори Корвон ай духтаро берун аз дарвозаҳо баъд аз магазини Зарм магазини 10 сомона. ина марҳамат ана ин намудоям ҳаста. иноям 15 сомона. ана баъд ана ино ҳаст. ира бинен чӣ хушрӯчай 10 сомон. и бароям кистичкаовам қичизао беҳад хушрӯвай. мана 10 сомон. ана иноям 10 сомон. хулас бори нав бисёр омадагай духтаро. ина ира бинен сета дора 20 сомон. барои чойи қоқ намак беҳад хушрӯ 20 сомон. ана баъд бо ҳастай. ина вая мепурсана барои кӯдако тарелкаи кӯдакиай 10 сомон. силиконовия қошуқу вилкама чӣ дора. и обнӯшак навая 35 сомон. 35 сомон бори новинка духтарако. марҳамат касседа дар корай биёен. баъд нигоҳ кунен освежителёи фруктовый омадай духтаро 10 сомонӣ. мана чанд намуд освежител омадагай 10 сомон. мана инош 8 сомон. ана ино барои холодильника на 10 сомон. мана баъд нигоҳ кунен духтарако. инҷа бо освежителёи пансма доранд. ина кадомеш дар корай. инҷа бо салфеткаҳо ҳастай. ана инош бо 8 сомонанд. ина барои холодильник барои нигоҳ доштани ягон чи контейнер ина 10 сомон. иҷада бо гӯштозакунак ҳастай. мана нигоҳ кунен иҷада ваё ҳастай. ана мин намуд кӯзачо 10 сомон. мана ин 10 сомон. и чи ай овак фери ям пасташвак будай 10 сомон духтаро. марҳамат чанд намуд салфеткаҳоям аҳамиятен да духтаро. ҳам сухоиш ҳастай ҳам мокри салфетка ҳастай зубочистка хулас ҳамаи чи ҳаст. мана ино 15 сомон ай корчатескунак. ина шампуно ҳаст. биёен тамошобино. мана ина духтарако нигоҳ кунед чӣ пасудои новинка бисёр омадай. марҳамат 10 сомона. калони хушрӯан бори нав касседа дар корай биёен 10 сомон. ҳозиҷада бо дигар чизоям ҳаст. ҳамаша нишонтон метим. метавонед ки омада аз наздик бо худтон бинен. баъд ана ина кора бинен аксия кардиам 20 сомония. ина кадомеша мегирен ку духтаро 20 сомон. марҳамат 20 сомон. ана ино чанд сумай? иям 20 сомонай калонай тамошобино. ана баъд нигоҳ кунен иҷада ё чанд сумай? 7.5 сом. ним косаҳои калон ҳастай 7.5 сомон ё 7.5 сомонӣ. ана и тарафтаям 7.5 сомон. чанд гулакҳои хушрӯш омадагай. ина духтаро касседа дар корай биёен айпеш бо бинен. боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. ина иҷада бо 6 сомонӣ шидаган ино. мана лалиёш 7 сомон. анаи пиёлаҳо 6 сомона. пиёлаҳо бисёранд духтаро. вақт дошта бошен биёен тамошо куненда. қафасонаи буракои ами новинкашон гилош ҳамаш навай. аз инам диден духтаро тезакмонак 5 сомонӣ. мана чандта ина инош набуд. ина ино набуданд. ҳамино нав омадагиян. ана иҷадам гилои нав диден коса ним коса ино 10 сомона на. ино нимкосаҳои калони хушрӯ тарелкаошам хеле чиқраки калонакай 10 сомонай дидена. ана баъд мевагирако 35 сомонай хушрӯанд. ина касседа дар кор аз иноям метонен харидорӣ кунен. инаи тарелкаҳо чанд сумай? 8 сомона. инаи размераш 8 сомон. пасуда гирифтанӣ бошен духтарако. ина биёен борои навшон омадагиай. ана баъд ҳозина ёрам чумода нишонтиям. мана 30 сомон калонакан. диден чиқа хушрӯчаян 30 сомон шидагай. ина қисмдам ҳамаш пасудаяй. ҳози нишонтон метим. вақт дошта бошем биёен тамошо кунен духтарако.
мана марҳамат. Инами савзора ҳам ка мепирсидан. Ина омада бо ини моделиш новинкая кабути клеточниш. Ино 12.5 сомон, 12.5 сомон. Косош 12.5 сомони духтаро. Мана ҳамаш нав. Бори фасон. Детский пластмассовый ҳам ҳаст. Мана 10 сомони. Чанд намуд детский пансумашам бидай диден. Ҳам 5 сомонаш ҳаст айниёш. Ҳам 10 сомонаш ҳаст. Баъд ана иноям пас суда духтаро. Ё 15 сомони 12.5 сомони ҳам хел. Мана. Не калон 15 сомонай. Мана. Диден духтаро? Гулои нав, гулои фасон. На поём будагиём ҳама хеле. Ино бу 12.5 сомон. Мана 15 сомон инош. Мана ин 10 сомон духтаро. Борои хушрӯ. Ана инош хушрӯа 15 сомон калонай. Я бурагам ре нишон те. Ина духтаро 15 сомон. Биёен бо ай пеш хутон бинен. Бинен чӣ хуракои хушрӯ омадай. Бори новинка духтаро марҳамат 10 сомон. Тамоми намуди овнушако ҳастай. Инами тараф 10 сомон, аз ин тарафам ҳамаш 10 сомон. Мана ино бошад 8 сомони ай диден. Мана ино 8 сомонай. Қисми поён будагӣ 6 сомонай. Баночко 6 сомон. Ана обнушакора диден ино мана ино 8 сомон. Марамат 10 сомона дар курай 8 сомона дар курай. Марамат биён аз наздик бинен. Иноям 10 сомони ана. Ҳозир ман ба калошунам нишон метавам. Магазини 10 сомона омадагем духтаро. тарафи Тилобозор рӯ барои 7 дарвозаи пажарка баъд аз магазини Зарм и берун аз дарвозаҳои ай духтаро. Ина шакаргиракора диден 10 сомон. Ина хел баночкора мепурсаем. Ина духтаро омадай 10 сомони. Ай будига свечам омадагай 10 сомон. Бакал. Мана хел подставкоҳо ҳаста. Мана 110 сомон катия мебаиша. Наборай диден духтаро чӣ хушрӯ. Аҷоиб. Ичи хушрӯчай. Вай хушрӯча. Фасонак. Мана ин салатницош хушрӯай духтаро 8 сомонай. Мана баъд ҳози шумо да ман инаи 8 сомонра нишонитим. Бинендай бакало чӣ хушрӯчан. Ина марамат. Подставкошунам мефурӯшанд. Агар хоҳем подставкаша мегирену хитон комплект мекунен. Лекин агар комплектча гирен ина яса 10 сомон будай. Мана марамат. Ишаишта фасон. Инаи баночко 10 сомон. Ишаишта фасон. Иҷада бу бакало ҳаст. Бакалои калон майда тамоми намудуш хулас ёфт мешава. 15 сомон, 10 сомон, 12.5 сомон. Мана қисма бинен бо 10 сомони калоно 10 сомон шидагай. Мана ино 20 сомон шид. Ино боша 25 сомон шида. Ина калоно 10 сомон шидае. Ҳами 10 сомон шида. Ва ина барои модаротон, барои падаратон супер мама ва супер папа 10 сомон. Ина поёмдагиё 20 сомон калонан. Мана биёен бохтун ай наздик тамошо кунен. И қисмам ҳамаш бакалай духтаро. Нигоҳ кунен 10 сомон, 5 сомон ҳамаш бакал. Ино акция шидиам 5 сомон шидиам. Ве ира бинен 5 сомон калонай бо. Ино калонан 6 сомон шидагиам. Мана духтаракои азиз ҳамаш барои шумо. Ҳамаш барои шумо акция шид. Ина иҷада бо пластмассиёшам бидай бакалора. 7 сомон, 7.5 сомон. Ин иҷа бо шишагай 10 сомон. Ина 10 сомон. Ина қисмора бинен чӣ хушрӯай. Хулоса омада ай наздик тамошо кунем. Ина духтаро 1001 майда чӯйда дар магазини 10 сомона. Тамоми намуди ами баё ҳастай. Чи барои хона, чи барои тозагиву, барои шустушу, чизе ки дар кораи айҷа меёбен. Мана шонаям ҳаста, айҷа зубнои шоткаву паставу ҳама чи доранд. 1001 майда чӯйда бовар кунен. Ин айҷада бо ваё ҳаста, чӯқчӯ ҳастай 5 сомони. Хулос зира бинен борчиқа бисёр доранд. Вешалко омадагиян, латачои тозагӣ омадагиян. 8 сомонай пачкачашта чандта дорада? 5 сомонай. Чандта дора? 3-4 дора, 3 дора духтаро 5 сомонай. Ина марамат. Баъд ина инора бинен. Ино чанд сом шидагиян? 7.5 сомон. ҳам 5 сомон, ҳам 7.5 сомона доранд. Ина нигоҳ кунен духтаро чӣ хушрӯ. Баъд нигоҳ кунен иҷада инчунин ана ира бисёр таъриф мекунанд. Медонен ваяй худаш пилтача дорада? Худаш пилтача дорад. Дуруни да тухмам мепазанд, авқотам мекунанд, хулос чоям медишонанд.
خلاص mana 200 сомон будай. Иҷода бо нигоҳ кунед чанд намуд омадагай ҳамаи ҳамино борои нав. Яъне қисма тифаллоро тамошо кунед. Тифаллошам ҳастай. 60 сомон, 160 сомон, 100 сомон, ҳамаш бори хитояй. Сифатошон нағзай. Бо биёни най пеш бинен. Ана иҷора бинен духтаро, набуракошонам хушрӯа. Мана канцелярияам дорам 10 сомон. Ина игрушкаҳои хушрӯвардагиан 10 сомон, 5 сомон. Мана бинен чӣ хушрӯай. Мана анами набурако беҳад фасонакан. Ана баъд иҷора бо пилтаву пилисосу мисарубкаву ҳам хеле чизоям аз ин магазин ёфт мешавад. Бино анам хеле детский вай писок бигем, детский қум омадаге барои бозии кӯдако. Нигоҳ кунед яктайнам хеле вайда ҳастай. Контейнерчада чанд ранг дора бо лошкачаш катиб будай. Диден чӣ хушрӯ 10 сомон бори новинкаяй. Баъд ана ин намудушам омадай. И бо дурушта чанд намуд формочка дора. Мана кӯдак бозӣ мекуна. Иам 10 сомонай. Кадомшам мегирен? И ҷудо-ҷудо ҳамаш якцвети дора ҳар як контейнерда. Ишам 10 сомоная. Марамат инамудам 10 сомон, инамудам 10 сомон. Бори нав омадагай дар магазини 1001 майдачуда магазини вай 10 сомона. Бозори Корвон тарафи Тилобозор даян рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Пажарка. Ино берун аз дарвозаоян баъд аз магазини Зар мешава. Мана биёен иҷода нигоҳ кунед чӣ игрушкаҳои фасон доранд. Ё чанд сомай? 10 сомон. Чайкачаву ина нигоҳ кунед вейру дар ҳами гармӣ ҳами чиз дар кора ина духтарои чанд сомай? 8 сомон. Мана марҳамат омада аз наздик тамошо кунед бо ба ҳазур тамошо кунен бинен. Иҷода нигоҳ кунен пакету скотчу ҳама чӣ доранд. Ина духтаро пиналои хушрӯ омадагиай. Ана хе фломастеру қаламо омадагиай. Нигоҳ кунен канцелярия. Ина дар кортон боша блокнотои хушрӯ барои кӯдакора дар кортон боша биёен аз наздик тамошо кунен. Мана 5 сомон, мана қисми боло 10 сомон. Нархҳои беҳтарин. Коробочка ҳастай подарочни. Ина чанд сомай 10 сомонай? Чанд сомай мегӯме чиай? Албомая бо наклейка будай. Наклейка доштай. Хулоса хушрӯ 10 сомон. Ана ҳозир ма шумо да бо медонен инаи қисмам нишон метиём. Иҷода наскиву пешбандаку ина мино 10 сомон акиҷон. 10 сомон. Ина хе наскиё ҳаст. Ина набори вай ҳастай риштаву сузанам хе набор дорад. Набораш 8 сомонай. Ина полотенцои хушрӯ ҳастай 25 сомон. Хулас ҳамаи ҳамин бори нав. Мана бори новинка. Шлёпкаатон чанд сомай? 15 сомон. Мана шлёпка ҳастай 15 сомонӣ. Скутерам доран. Ина иҷода коврикам ҳастай. Мана ҳамаи ҳамин хулас духтаракои азизи ма барои шумо бо нархҳои дастрас. Нигоҳ кунен контейнер тамоми намуди сатилчаву ана хел стулчику ана намуд коврикову ҳамаш барои шумо омадагиай духтаро бо биёен аз пеш тамошо кунед. Нигоҳ кунен чӣ хел боракҳои хушрӯ омадагиай. И барои чи акиҷон? Барои подставка барои қошуқу зубнои пастау чизе дар кортон боша барои ваннада истифода мебарен мисол кухнида истифода мебарен. Ой интихоби шумояй. Ҳатто мешава ки ина кӯдакҳо ҳама чизакошона бимонанд ҷадвалу қаламу ҳама чи дада мешава. Нархҳошон 10 сомонияй. Ини қисми поёна биненда ҳар хела ва якоям ҳастай мевагирако 10 сомон. Мана қисми поёнда бо ва яко ҳаст тағорачо гуфти гапо 10 сомон. Мевашвак бидиян духтаро марҳамат 10 сомон. Ина диден ана ино ҳастай 10 сомон. Кружка 10 сомон. Ана ҳозир духтарако мерем бо ма шумода чизе ки овардагиан аз наздик нишон метим новинкошона. Марҳамат кани духтаро ҳозир сезони нами шланго омадагиай ку супер шланг. Марҳамат амира бисёр мепурсанд. Ина нигоҳ кунен 22 метрай да беҳад хушрӯай. Барои мисол қолин шудан, мошин шудан, кафел шудан беҳад хушрӯай. Нарх бошад чанд сомай? 40 сомон. 40 сомон нархошон. Нигоҳ кунен инҷа ҳама чӣ овардагиан. Мана ҳамаш бори нав. Заколка резинкаам дар кортон боша. Ина марама духтаро 5 сомон. Севуни чие 2 сомон? Ина инако вай ина бинен 2 сомон. Мана иҷода ҳамаш нархошон 2 сомон будай. 5 сомон будай, 8 сомон будай. Мана биёен.
духтаро расп продажа дар магазини 10 сомона нигоҳ кунен 2 сомон шидагай иҷада нигоҳ игрушкаям аст резинкаям аст чизе ки мегирен 2 сомона ира бинен ина инако чиян 2 сомонаям я 2 сомон учи буд тамошобино медонен барои чия насадкое ки мисол аппарати пад мегира ку барои ина мисол палто костюм инам хел чизо дар кора 2 сомон пачкача ана иҷа пришипкои калони хушрӯ барои одеёлу қолин 2 сомон марамат иҷада бо игрушкачош ина ҳамаш 2 сомони шидагай бозори Корвон тарафи Тиллобозор рӯ ба рӯи 7 дарвозаи Пажарка мешава баъд аз магазини Зарм магазини 10 сомона мана марамат духтарако ҳози акция рафтестай бисёр чизакои новинка овардагиам ҳами гулакорам ха бисёр мепурсанд духтаро ина кас седа нарасида буд биёен бо новинкаош омадай 5 сомон ина марамат ваишкати гулдонушкати 5 сомон ира дарахтакшам аст ҳам ина дарахтиш ҳастай ҳам гулуш ҳастай хулас 5 сомонӣ акция кардагиан дар кортон боша омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи Тиллобозор дай рӯ ба рӯи 7 дарвозаи Пажарка баъд аз магазини Зарм ино 5 сомонай ҳозиҷада бо нигоҳ кунед чанд намудаки дигашам ҳастай ҳаминошам 5 сомонай марҳамат омада аз наздик бо бинен хутун тамошобинони азиз нигоҳ кунен ана ин намуд ва ё ҳастай фломастеро пачкачада 36 дона дора уна дигар намудошам ҳаст акция кардагиан 45 сомон буд 30 сомон шидагай марҳамат кас седа дар корай биён аз наздик бо бинен мана ин намуд и обнушакая 20 сомон шидагай диден 30 сомон буд ё 20 сомон шид ана қисми ва ёша нигоҳ кунед иҷа заколкаву резинкаву ҳама чизако бозичаву ина вер каседа вер дар корай ози ивая кашлёкай майра хиёли вер кадам ичам пулай 5 сомон буда ина танга гирак дар корайтуна резинка уна уҷа пачкои резинка ҳастай ҳамаи ҳам чизоро омада метавонед харидорӣ кунед